Орзу-26 реҷаи стратегии рушди футбол дар Тоҷикистон таҳти ҳамин унвон барои солҳои 2017-2026 Федератсияи футболи мамлакат таҳия намуда мавриди амал қарор дод. Ҳадаф аз ин барнома татбиқи ислоҳоти куллӣ дар футболи тоҷик ба шумор меравад, ки марҳала ба марҳала, қадам ба қадам, нафас ба нафас ва фасл ба фасл сурат мегирад. Федератсияи футболи Тоҷикистон ба хотири рушду ривоҷи футзалу футболи соҳилӣ тадбирҳои саривақтию пурсуд андешида марҳила ба марҳила амалӣ кардан дорад. Ба виҷа ба футболи соҳилӣ, ки дар кишвари мо падидаи наву ноошнои варзишест, таваҷҷӯҳи махсус дода мешавад. дар асоси барнома таи фурсату фосилаи мавриди назар ин намудҳои футбол хислати оммавӣ касб мекунанд бо далели он ки ҳадафҳои зерин амалӣ карда мешаванд. иштироки бошгоҳҳо дар мусобиқаҳои фарохоравӣ, амалӣ намудани лоиҳаи футзал ба мактаб, такмили роҳандозии мусобиқоти миллӣ, силсилаи про, силсилаи А, таъсис ва тараққӣ додани мактабҳои кӯдакону наврасон, ҷалби барномаҳои фифа ва конфедератсия футболи осиё бо мақсади умумият додани футболи соҳилӣ, созмон додани дастаҳои футболи соҳилӣ, ташкил ва роҳандозии мусобиқаҳо оид ба футболи соҳилӣ, Орзу-26 ҳидоятномаи фатҳу кушоишҳо дар футболи тоҷик.